салом бар шумо. Умедворем ки шоду хандон бошед. Чанд интифоқи ғайримунтазире ки мувофиқи нақша пеш нарафтааст. Ҳеҷ кас интизори ин ҳолатҳоро надошт, аммо ҳамин хел шуд. Шумо ин саҳнаҳоро дар канали Некатоб мебинед. Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Некатоб. Дар канали мо обуна шавед, зангlaро пахш намуд ва як видео ҷолиби дигарро мо пешкаши шумо мекунем. Ҳамаш ба хотири шумост ва роликро сар мекунем. Рафтем. دوستان عزیز، چگونه که شما میدونید در کامنتاری که ما ذکر میکنیم همیشه شرکت 1x برای شما بهترین فرصت فراهم آورده. شما میتونید عزیز و پس نه تنها از جنگ‌هایی که جنگاوران میکنن تماشا کنید به حلوت برید، اینچنین در جنگ‌های آنها شما میتونید پول کنید. برای این کار کردن شما در سایت در کامنتاری بودگی میدونید رجیستراسیون میکنید، پروموکد NECA استفاده می‌کنید. 5000 روبل برای دپوزیت اول با شما بونوس میتونید و اون شما میتونید در دپوزیت اول استفاده برید. معلومات بیشتر در کامنتاری ذکر کرده شده. ин мард фаромӯш карда буд ки телефонашро хомӯш кунад ки дар замони навозандагӣ барояш занг омад ва ӯ ин гуна бо мусиқӣ ҷавоб дод. чигуне ки дар навори навбатӣ шумо мебинед, дар ин намоиши телевизионӣ ки варзиши йога намоиш дода мешуд, як иттифоқи ғайриоддӣ рух дод. президент Трамп дар як рӯзи шамолӣ дид ки кӯлоҳи як сарбозро шамол бурдааст. ӯ худ шахсан кӯлоҳро оварда ба сари сарбоз қарор дод, аммо шамол боз кӯлоҳи ӯро бурд. Ин дафъа ӯ ба шонаи сарбоз заду рафт. барак Обама ҳангоми суханрониаш духтареро ки меафтид дошту гуфт ки ба хотири суҳбати тӯлонии ман аст. хайр намедонам ин чӣ гуна мешавад. метавонед фикрҳои худро дар комментария бинависед ва мо роликро идома медиҳем. инҷо калонсоле бо майлу рағбати зиёд тӯбро аз бозингар гирифт, аммо маълум шуд ки ӯ тӯро барои худаш не, балки барои ин духтарак хостааст. ин ҷавон дар роҳи пиёдагард дар болои скейташ савор буд, аммо иттифоқи ғайричашмдош рух дод ва скейташ ба об афтод. Oh no! He's dropped it in! президенти собиқи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Барак Обама фаромӯш карда буд ки ин сарбозро эҳтироми низомӣ кунад. ба ҳамин хотир аз дохили ҳавопаймо баргашт ва дасти ӯро гирифт. дар ин лаҳзаи ғайриқобили бовар ҷодугарони ҷавон таваҷҷӯҳи бинандаҳоро аз рӯзноманигор ба тарафи худ мекашиданд. бинандагон ҳатто шояд диққат надиҳанд ки рӯзноманигорон чӣ мегӯянд, зеро саҳнаи қафои онҳо ҷолибтар аст. This is the way forward. This is where the savings can be made without a loss of service. The patients still. халал расонидан ба рӯзноманигорон хеле зиёд иттифоқ меафтанд, аммо шояд тасаввурашро ҳам накунед ки бо пӯшидани ниқоби хар ба рӯзноманигор халал расонад.
Йога бар рӯи об. Ин як барномае буд, ки намоиш дода мешуд, аммо барнома мувофиқи нақша пеш нарафт ва яке аз иштирокчиён ба об афтод. ин ҳам хеле ҷолиб аст. ҷавоне дар болои қум ин гуна бозӣ мекард, аммо афсӯс, ки кор мувофиқи хостааш пеш нарафт. ин ду нафар моҳиҳои калонеро аз дарьё дошта буданд ва намоиш медоданд, аммо ба таври ғайри чашмдош шери дарёӣ расиду омад ва яке аз ин моҳиҳоро дуздида бурд. шумо дар ҷои онҳо мешудед худро чӣ гуна ҳис мекардед? даст расондам ба шикам. бубинед ин саҳнаи ғайричашмдош чӣ гуна ба амал омад. дар ин саҳна ровии барнома дасташро ба шиками зан қарор дод. мегӯянд ки ҳеҷ гоҳ дар дохили хона бозӣ накунед, зеро мумкин аст ки иттифоқи бадтар аз ин ҳам ба амал ояд. инҷо баргаштани ту ба ин писар дарди сахте овард. ин зан тӯбро андохт ва тӯб бо як бор бархӯрдан ба замин вориди ҳалқа шуд. ҳаяҷони ӯро бубинед. мегӯянд ки бо ин кораш, яъне барои ҳамин амалаш ба ӯ $4000 мукофотпулӣ доданд. ин рӯзноманигор дар пахши мустақим варзиш мекард, аммо барҷастагиҳои баданаш хеле зиёд намудор буд. ман намедонам дар ҷои ӯ як каси дигар худро чӣ гуна ҳис мекард ва нисбати ин гуна одамон чӣ назариёте ки доред метавонед дар комментария бинависед ва мо роликро идома медиҳем. морро дар пахши мустақими телевизионӣ оварданд. рӯзноманигор бошад онро ба дасташ гирифта натавонист ва дар ҳамин ҳолат идораи морро аз даст дод. дар ин ҷо мо навореро мебинем, ки ин камераи GoPro машғули филмбардорӣ буд, ки ҷавоне тӯбро ба тарафаш зад ва тӯб мустақиман ба камера бархӯрд. шумо дар ҷои ин нафар мешудед бо оное ки ба шумо тӯб зад, шумо чӣ кор мекардед? чӣ гунае ки медонед GoPro он қадар ҳам камераи арзон нест. диққат диҳед ки чӣ мешавад. ин духтар варзиши софтболро машқ кардан мехост. кӯшиши аввали ӯ номуваффақ буд, аммо бубинед ки дар кӯшиши дуюм чӣ воқеа мешавад. ин духтар дар камера буса аз дӯстдоштааш хост, ки ӯро бибусад, аммо дӯстдоштааш таваҷҷӯҳе ба ӯ накард. духтар аз ин ҳол асабӣ шуда, мардеро ки дар бараш буд, аз ӯ хост ки ӯ барояш буса бидиҳад. ин гуна дӯстдухтар шумо медоштед, дӯстони азиз, чӣ кор мекардед? ба назар мерасад, ки ин ҳодиса хеле даҳшатнок ва кушанда аст, аммо дар асл ин хел нест, балки як саҳнаи ҷолиб ва ғайричашмдош аст. дар ин саҳна маймун меҳмони барнома аст. аҷибаш он аст, ки ровии барнома бо шапотӣ мезанад. яъне аҷибаш он аст, ки ин маймун ровии барномаро бо шапотӣ мезанад. камера бар рӯи ин ду нафар истод ва ин як ишораи махсусест, ки аз онҳо хоста мешавад то якдигарро бибусанд. аммо ба таври ғайричашмдош мард варақаеро баровард, ки дар он навишта шуда буд: хоҳари ман аст. хуб дӯстон, кадоме аз ин барномаҳо барои шумо бисёртар ҷолиб буд? дар комментария метавонед фикр ва назариёти хешро бинависед. дар ҳамин ҷо навори имрӯзаи мо ба охир мерасад. дӯстони азиз, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед. хайр.